салом алайкум дӯстон, ҳамватанон, инчунин обуначиҳои шабакаи Универсал ТВ. хуб, ин барномаи як саволу як ҷавоб нашри дуюмаш мебошад. хуб, шумо то охири барнома тамошо кунед. мо саволи навбатиро яъне ки пешкаши шумо мегардонем ва дар аввал гуфтани он ҳастам ки чхеле ки шумо аз қисми якуми ин барнома огоҳ ҳастед. мо саволе ки пешниҳод кардем, яъне чӣ гуна беморӣ аст ки дар сари 1 миллиард аҳолӣ якто рост мебиё. агар дар сайёраи замин гуфтем 9 миллиард одам бошад, аями касалӣ, аями беморӣ 9-10 то ҳамагӣ мебошад. ва чӣ хеле ки медонем ягон кас ҷавоби инро наёфт ва чӣ гунае ки медонем мо ваъда дода будем ки кадоме ҷавоби ин саволро меёбад, ҳатман дар тамос мебироем бо вай, мо дар шоти вай 20 сомон мегзаронем. ба ҳамин хотир чӣ гуфтанем дӯстон, агар ман ҷавоби ин саволро гап занам, бовар мекунед ё не кам тарак безеб мешавад. чӣ хеле ки медонем ман ваъда додагием ки гап намезанам, ҳатто ҳамон ёру дӯстон рафиқои наздики худам ҳеҷ намедонанд. баъзан ҳолатое меша ки ман мепурсанд ки ҷавобша гӯ мо менависем, рости гап мо рад кардем, мехоҳем ки ҷавоба гап назанему ҳамаша видео яъне ки идома ёфта рафтан гирад. шояд ки ин савол ҷавоби худша дар оянда пайдо кунад. ба ҳамин хотир чӣ гуфтанем, кадоме ки намеёбад ё ки барномаи пешинаро ҷавобша наёфт, ҳатман видеоро дар ёру дӯсто рафиқое ки доре поделитсия кунед. шояд ту намедонӣ, вай медона, бо кӯмаки вай яъне ки ту соҳиби 20 сомон мешавӣ. хуб, дар барномаи имрӯза бо чунин савол мешавад ки мо нархашро 30 сомон мемонем, 20 сомон не. кадоме ки ҷавоби дурусти ҳамин савола ҳозир ман мегӯм меёбад, 30 сомон ҳатман мо дар шоти вай мегзаронем. хуб, савол чунин аст, бо диққат бошед. дар сайёраи замин як дарёе ҳаст ки хуб, ҳамин дар муддати 1 сол яъне 12 моҳ ҳамагӣ 2 моҳ фаъолият мекунад, 2 моҳ ҷорӣ мешавад, яъне ки 10 моҳи дигар қатъ мегардад. шумо гап занед ки ҳамин дарё чӣ ном дорад ва дар кадом қитъаи сайёраи замин мебошад. савол оддӣ аст, муаммо нест, ҳатман ҷавоби худро дорад. ва бисёри бародаро савол метиҳанд ки оё ҳамин саволҳои пешниҳод мекунед, ҷавобша медонед ё не. албатта ки чизере ки мо ҷавобша надонем, мо баҳри шумо пешниҳод намекунем. ба ҳамин хотир ҷавоб дорам, мушкил нест. кадоме ки ҷавобша меёбад дар гуфтагем о канале медуред, дар онҷа одноклассники мо ҳастад, дар ҳамҷо муроҷиат мекунед, мо рақамҳои шуморо дарёфт мекунем ва шумо 30 сомон мегзаронем. барои ҳамаи шумо бурдборӣ хоҳонем. то барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед. хайр дӯстон.